ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст ба адрон Opel Vectra B аст ки Opel 2 соли бароишуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотора 1.8 литр инжектор гуфтааст. агар мегар ремонт кардан мегар мотор намезанад. коробкаш механика ҳолати мошин мегар беҳтарин состоянӣ. 4 бронаи 80% дорад, 4 калпакҳои худаш, центрозамок, яъне ки додара пешаш электропакет, люкшам дорад электрони, моторша мегар нав кадагасе, мошин мегар хелай дасти як одам нагаштагасе бе ягон расход, хадавошам кадагия. мошин мегар 100% бе ягон камбудӣ. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷои пулгириш мегар 20,000 сомон. братони азиз, мошин 100% 95 сол, ҷои пулгириш 20,000 сомонӣ. ва кадоми шумо ки мақул аст номерои Тоҷикистон ва номерои Россияшон, дар номерои Россия WhatsApp пайваст дорам, метавонед ки пурра маълумотша гирем мегар, срочно сум дар кор мегар, соҳибаш марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон BMW фурӯшӣ ҳастае ки соли бароишуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. абиё моторша 2.5 литр гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, яъне ки состоянии нахаду. мошина мегад нав хадавои кадагем, 4 брон мегад пачка задагастай, документош мегад 4 моҳи дига дорад, 4 диска, 4 бронои нав. радной краска намхе серебристай, салоншам тоза, мошин мегад нахаду хелай дасти як одам дай, хай бо рақамошон аст тамос гирифта мепурсен. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, фурӯхта мешавад бо нархи 25,000 сомон. дӯстони азиз, 96 солаи мошин мегад нахаду. хоб номерои Россияшон аст кор мекунад, дар ин рақамошон имо ба асбаб пайваст дорад, кадомитон мехарен, марамат тамос гирифта пурра маълумотша фаҳмед. шумо дам агар хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки набошад, марамат сурат маълумотшаро екунед, намихе фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон Mercedes-Benz C-Class ки сечка объёмни элегант соли бароишуш 1997 сол гуфтага аст соҳибаш. судишвориша мегад дизелай, абиё мотораш 2 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин нахаду. хоб мошин мегад 97 соли тоза мегад, ахириша мегад 6 моҳи дига танировка дорад, 6 моҳи дига ҳуҷҷат, радной краска, 4 бронаи 80%, 4 дискаҳои, яъне ки рамашка дӯстони азиз, 4 яъне ки электропакетам дорад. мошин мегад 100% танировка, ҳуҷҷат ҳамаш сирок дорад. нархи мошина мегад 55,000 сомон, яъне ки нархи ахиронша мегад дига арзон намешавад. 55,000 сомон, элеганс, радной краска ҳамаш 100%. қарор дорад дар ноҳияи Масчоҳ, ба кадомитон мақул аст номерошо TCL кор мекунад, метавонед тамос гирифта пурра маълумотша фаҳмида гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон Opel Astra J ҳастае ки соли бароишуш 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, 4 дискаҳои рамашка, 4 бронаи 80%, дудари пешаш электропакет, кондитсионерам дорад кор мекунад, салоншам тоза, радной краска серебристи, мотор нав, ҳамаш обшим 100% мега. срочно мега мефурӯшем бо нархи 35,000 сомонӣ. камтаре дига арзон мекунем, мега бисёри бад не, камтарак муомила мешавад дар назди капоти мошин. 35,000 сомонӣ бардор, кондитсионер, электропакет ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. ба кадомитон ки мақул аст, меране ки номерошо TCL аст кор мекунад, марамат тамос гирен. лайкҳои бепула гузорен дарек надорем ва имконат бошад навори моро дар WhatsApp мотор силкаша падилса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба адрон Opel Vectra A ҳастае ки намхали свети сав соли бароишуш 1994 солае ки бензин газ
ҳардаш кор мекунад. Абиё матоша 1.6 литри пурасои гуфтааст. Коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. 4 дискаҳои престиж, 4 брони 80%, салоншам тоза, хадавои мошин мегӯяд нахаду аст, нашод пусидан ё ки ҳуҷҷат ягон маълумот нест. Инаша аз соҳибашон мегиред. На гуфтанд ки ҳуҷҷат дора надора, барои ҳамин худтон тамос мегирен. Нархи мошина мегӯяд 20,000 сомонӣ мегӯяд бо ягон сумша мегзарам бисёри бад не. Ягон сум мегзарам 20,000 сомонӣ 94 сол қарор дорад дар шаҳри Қурғон Тепа, яъне ки шаҳри Бохтар Бародарон. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон мегафона кор мекунад, метавонед ки тамос гиред. Агар шумо мошин хар бошед дар комментария нависед ки кадом марка, кадом сол, мо албатта ҷудо карда мегирем ва шумо пешкаш мекунем. Фақат шумо сабр кунед, лайкора гузоред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Бародарон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-Class C-чка соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. Абиё мотора 1.8 литри пурасои гуфтааст. Коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду. камбудиш ҳамин ки мегӯяд камтар лаки болош мегӯяд ҳам хел сӯхтагии мошина камкам лаки яъне ки руш мегӯяд безиштага дига ҳамаҷош 100% дига камбудӣ надорад. Электропакет 4 диска, 4 блони 70%, салоншам тоза, мошин мегӯяд нахаду дига камбуд, фақат ҳамин лаки болош мегӯяд камтар сӯхтагӣ ҳамуша як лак мекунен дига ҳамаҷош 100%. нархи мошина мегӯяд 28,000 сомонӣ мегӯяд бо арзона мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, яъне ки ораи Тепа Бародарон. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон номераи вабидон аст кор мекунад, метавонед ки тамос гирифта пурра маълумот шафавин марамад. мошини фурӯшии навбатӣ аз Бародарон ВАЗ 2106 молодёжин аст ки соли барои 1999 солае ки судишуриш мегӯяд бензини холия газ надорад. абиё мотора 1.7 литр мегӯяд. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин сайзтани. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад, не ки танировкаш мегӯяд нав бучидаги, мошин губкават кардаги, моторуш мегӯяд ай нивай мегӯяд, мошин мегӯяд пулткатиҳои мешавад ва даҷа мегӯяд багажа мегӯяд пулткати ҳам мошин даруш ҳам багажа мегӯяд пулткати ҳуй мешавад. салони мошин тоза, 4 брони 80%, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд бе ягон камбудӣ, бе ягон расход, фақат танировкаш бучидагиае. қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 16,000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунем, мегӯяд кадоме ки харидори конкрет набошад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе 16,000 сомонӣ, номерошон мегафонай. ба кадоми то ки маъқулай марамат срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Бародарон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-Class C-чкаи сафед соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. абиё мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин сайзтани. 10 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, 4 диска дорад, 4 брони 70%, радной краска сафед, 4 электропакет, салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд срочно тоқа варианти сумкати мега мефурӯшад, мегӯяд сум дарокай муомилаи хуб карда метия мега соҳибош. нархи мошина мегӯяд 40,000 сомонӣ мега арзон мешавад. мошин элегансай, 10 моҳ ҳуҷҷат, гази Евро 4, радной краска ҳамаш 100%, 40,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. дӯстон, ба кадоми шумо ки дар кор аст, агар мошин номерошон аст ва авилон кор мекунад, мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе, марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Бародарон бояд тайга аст Opel Astra J аст ки свети навхали кабутак соли барои 1999 сол мега соҳибош. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри пурастой, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду беҳтарин сайзтани, ҳама хел гуфтиян. 4 дискаҳои заводскои ай худаша, 4 покришкои нав мегӯяд қариб 90%, 80% сайзтани хуб. салоншам тоза ҳай, мошин мегӯяд нахаду аст, омада аз пеш бинен, яъне ки маълумотош пурраи вад нест Бародарон, яъне ки мошина мегӯяд 100% мегӯяд сайзтаниш хуб. нархи мошина мегӯяд 35,000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мешавад, мега омада аз пеш бинен мега мошин, яъне ки 100% мегӯяд бе ягон расход. 35,000 мега арзонтар карда метия мега тоқа вариантҳои суми холӣ. мошин бошад дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад. номерошон тиселай. ба кадоми то ки маъқул аст марамат тамос гиред.
мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон бояд тега аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 1994 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абъём мотора 1.8 литр гуфтааст. Коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин сайстани радной краска серебристи 4.80%, диска номеро транзит, салоншам тоза, электропакет мошин мегӯяд нахадо неки бампероша ба фикри ман ки ай нав мондаги аст мисол бамперои солои навша мошина абъёмни ҳамихел кадян. нархи мошина мега 35000 мега бо савдо ҳам мешавад. Барадро хай бинен агар ки ба шумо маъқул боша хай бо тамос гирифта пурра маълумотша мегирен. Ягон камбудии кордро нагуфта иша нагуфтиян. Барои ҳамин кадоме то ки кадоми мошина маъқул кунад як бор дига аз соҳибашон аниқ када гирен. нархи мошини 35000 сомон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерошон мегафон аст. марҳамат тамос гирен. аз шумо хоҳиш меомада ки я лайки бепула гузоред агар имконият бошад навори моро силкаша дар васаби мо то падиса кунед. раҳмат барои ҳаматон. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хэтчбек соли барои 1993 солае ки сайстани хубай. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абъём моторша 1.6 литри прасой гуфтааст. коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. инам хали радной краска бадан ки мокри асфалта чи халиам хали светай 4.50-60% дорад. хадавоишам миёна, салоншам сода, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега нахадай омада аз пеш бинем мега бо савдо када метия мега тоқа вариантҳои сум. нархи мошина 18000 сомонӣ мега бо арзона мешавад мега мошин танҳо дар назди капоти мошин яъне ки савдо мешавад. 18000 сомонӣ мошин бошад дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. ва кадоми шумо ки маъқул аст номерошо номерои TCL кор мекунад. метавонед ки дига маълумотша гирен. фақат одамони харидор мега одами коргар мегад беҳуда занг назананд. агар шумо мошин хар бошед нависед дар комментария ки кадом марка, кадом модел, кадом солош. мо албатта мошини гуфтаги шумо ҷудо када мемонем. фақат дар таги комментария нависед. мо ҳар як шада яъне ки ҷудо када пешкаш намекунем. фақат шумо сабр кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Corolla аст ки свети сафед соли барои 2007 солае ки бензини хойлия мегад судишвориш. абъём мотораш 1.6 литри прастой, коробкаш автоматай мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска 4.60%, салоншам тоза ҳай, электропакет, кондитсионер ҳамаш састай. ростига баъдон мошина маълумоташ хеле ками баъд аст. хай бо кадом метавонед маъқул када бошед худо тамос гирифта мепурсем. нархи мошина мега 55000 сомонӣ мега бо арзона мешавад. 2007 солай 55000 сомонӣ нархош мошин бошад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дусраи тарафи Чапаев Калхозобод мешавад аз Қурған болотар. ба кадом то ки маъқул аст номерошон TCL аст кор мекунад. 55000 сомонӣ меган бо ягон сумашам арзон мекунад. танҳо одамони харидор мега занг занад. марҳамат дига маълумот шагирен. Corolla арзон аст неки расход камбудиша нагуфта. барои ҳамин тамос гирифта пурсен. шумо дам агарам хали мошин хона замин квартира барои фурӯхтан бошад сурат маълумот шарои кунед. инам хел фурӯшта мемонем. ин бо 12 мошини фурӯшии мо. то видео оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.